салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба видеои навбатии мо. ҳозир дӯстони азиз якчанд материалҳоро нишон метиҳам бо нархи арзон. Марҳамат тамошо кунед ва нархоша бинед. И чанд пулай? Оптум 75 сомонӣ дӯстони азиз. Сангчошон тозаана? Ина бинед дӯстони азиз, чӣ қадар паплинои хушрӯ. 75 сомонӣ. Ана ин намудорам бисёртар харидорӣ мекунанд. Аз ҳамино агар дар ёд дошта бошед, ман ҳам 50 сомонаша нишон додагиям, ҳам 105 сомонаша. Ана ин намудаш боша бо 75 сомона будай. Марҳамат тамошо кунед. Сангош ҳам дур-дура, ира ҳам сифати материалаш камакак немо хеле фарқ мекуна аз 105 сомона. Иношам ҳамин нарха на 75? Иношам 75. Ана ин намудам ҳам хел. Хулоса ҳам хел. Нархи анамин материало 3 метрш 75 сомон. Кадомтар? Ҳозир. Ана нигоҳ кунед дӯстони азиз, ана ин намудоям ҳамин нарх будай. 75 сомонӣ 3 метр. Ин зарча бинед чӣ хушрӯе. Ман як подписчик дорам бисёртар, ҳамихе ранги зард харидорӣ мекунам. Материалои нағзан, сангошон санги тозаяй. Ҳамин агар санги простояш боша, дӯстони азиз, вай аллакай нархаш мумкин ки 10 сомон 5 сомон бо арзонтар мешава. Хулоса тамошобинони азиз, дар ҳар видео ман шуморо огаҳ мекунам ки бозор калонай. Мисол нарху навора омада як бор хитон бинед ва дар ҷое ки арзон аст, аз анамуҷа баъдан метавонед харидорӣ намоед. Ана бинед. Анамин и гулои навая? Новинко, нархи арзон. На касое ки мехоҳанд оптовиш 75 сомон. Донада чанд мете? Донада 90 сомон. Ана бинед. Ба касе ки дар кор боша нависе дӯстони азиз, бо ман мисол ба шумо мефаҳмонам. Агар ки равон кардан дар кор боша, бо гапзанон мекунем. Хулоса намино 75 сомонӣ будай. Ҳозир то охира ман шумода нишон метиҳам. Анам хел тигрошам ҳастай. Ишам 75 сомая? Хушрӯ и тигр 75. Инояма 75. Ина бинед. Хел гулои новинка. Хубай хел паплин безеб нестай нағзай. Доин нест неки. ин зардаш мане версачи ин дуранг дура. Ана ин ранг хушрӯ бинед. Инам ваяя сифаташ хубай. Хе тунук ки бад нест охи. Ана бинед дӯстони азиз. Чӣ хушрӯай. Ба мо нависед, бо ман пиратар ба шумо мефаҳмонам. Ин намудам зур будай бинед. Чӣ хушрӯ. Ана касоне ки гулмайдаро дӯст медоред, марҳамат гули майдаям ҳастай. Ана марҳамат. Ана заминуш сафед. Рости ман дар бозор ҳозир овози зинда касе ба навор гирифтаистам. Барои ҳавай овозҳои ҳархелая аҳамият натиҳед. Ҳар вақт монтаж мекардем, оромӣ буд, фақат овози маро мешунидед, тамом. Ҳозир боша ки назбас ки аз худи бозор ба навор гирифтаистам. Анам хел овозҳои гуногун меоя, аҳамият натиҳед. Ана бинед дӯстони азиз, иҷода инаи рангам хушрӯ. Бинед гулша. Ана фиолетови ҳастай. Касоне ки анам хеле тигра дӯст медоранд, ана бинед. Ҳами тигр бовар кунед, намедонам ай 35 сма сар шида нусха дора то 100 чанд сма. Паплини ҳалол нест авай. Тунукая? Фанкнакая, хеле так ёда мемонад. Иниш хушрӯай бинед. Сангшам тозаяй, ишамам хеле. Хулоса намино дӯстони азиз. Тамошобинони азиз, ана ин намудам 75 сомон будай 3 метрш. Паплини слинг. Ина нигоҳ кунед. Агар хоҳед, аз ин намудам ҳаст.
сангчадора. тамошобинони азиз, дариҷа намихел распродажаи попшиё шидаи шлёпка, туфли ва намихел ваё кетиё. Марҳамат бинед. Ана шлёпка чанд сомай? 50 сомон ина блистияши, а балеткаш чанд сомай? 40 сом. Ана балеткаи лакировни 40 сомон будай. Баъд ана ино ини дигарош чанд я шлёпкаошун ино нархошун? 35 сомони ана ино. Марҳамат. Бинед? Ана ин намуд кросовки 35 сомон. Баъд размер доред? Размер доштиян. Иҷада бинед дӯстони азиз, ана ин намудобо ҳастай туфлиё. Ино чанданд? Инаи бабочкаеку коричневӣ. Ҳо. 35 сомон. Шанел дора. Шанел чанд? Шанел гуфтестам. Гуччи меган ира? Ваям 35 сомон. Хулоса дӯстони азиз, нигоҳ кунед аз 35 сомона то 50 сомонара ҳама хел попшиё фурӯхта мешавад бо нархи арзон. Адреси шумо куҷояд? Рост якум рияда я? Якум дарвоза дӯстони азиз. Якум рияд широки ростаки. Марҳамат, касоне ки мехоҳанд омада харидорӣ кунед.